салом алейкум духтаро, созе назден саломатиятон хубай. Боз бозори Корвон омадагим, тарафи Пажарка, дуюм дарвоза 108 магазин. Иҷода ҳама намуд ипекои духтагӣ овардиянам қахушру мана духтошунам бинен чихе фасон. Марамат касе омаданияй биёен бор-бори новинка ҳозирашта ҳамаи расветко, ҳамаи размеро ҳастан. Мана рақамҳои савдогарам мемонем дар рӯи экран. Касе да доставка дар Корай нависеншона доставка доранд ҳам дар Тоҷикистон ва ҳам дар шаҳрҳои Русия. Инчунин оптовиам доранд. Касе опту мегира, оптовида мисоли нархҳое ки ҳозир шумо да гап мезанам, оптовида бо арзонтар мешаванд. то 110 килога одама размер ҳастай. Хулос духтарако марҳамат, нархошон чандай? 1250 сомон дона дай. Духтаро бо ай пеш биён, бо арзон мешава ягон сум. Марҳамат, ина бинен чихе хушрӯай аҷоибот. Мана ози ай пешам бо духтарако агар кинои корейскиро тамошо кардаги бошед, аҳамиятен чихе ҳамин актёр актрисаҳошон таҳти рӯшон тозае, на доғи рӯ доранд, на приш доранд, на ожанг доранд ва муҳим он ки рӯҳошон саб сафедай пластмасӣ баринай ва ё махсус кремо истифода мебаранд, корейски кремо. Ва анами кремо дар компанияи Атоми ҳастай, дар ширкати Атоми. Касое ки харидорӣ кардан мехоҳа, марҳамат анами хоҳара ки ма кор мекуна дар ами компания, доставка Тоҷикистон ҳастай, Россия ҳастай, метавонед дархост кунен, шумо да миёран метиҳанд, саб сафед мекуна рӯра, баъзан кремош ҳастай, мисол доғҳои тамоми рӯра нест мекуна, пайдоиши ҳар намуд, мисол захму ҳам хеле чизора нест мекуна. Хулас хитон як маротиба гирен аи компания борошона, баъд мефаҳмем ки чӣ гуна сифат дорад. Як чиз дига, ин хоҳари ма дар ами компания кор мекуна. Духтаракое ки кор кардан мехоҳен, дар инҷа ҳар моҳ шумо харид намекунен, балотон намесӯза. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунӣ, ба фикрам ҳамин 220 сомонда дар 6 моҳ як маротиба. Лекин соҳиби маоши хуб мегардӣ. Шахсан ами хоҳара ки ҳозир ман мепартом, биненда чанд сум мегира маош. Хулас беҳтарин компания будай барои кора сар кардан. Инчунин барои хитон косметика гирифтанӣ бошед, пушаймон намешавен. Ина бинен ами хоҳари мо дар 2 ҳафта маошаш 27000 рублай. Дар 2 ҳафта, дар як моҳ 2 маротиба ино маош мегиранд. Марҳамат нави тар сангчо шаваюша нишон метим. Оригиналои тозаянд духтаро. Ира бинен охира светкора, чихера светкои фасон дора. Ҳамаи размеро ҳастай. Ина скриншот карда фақат равон кунен, шумо да доставка мекунанд. Ҳичи намеша материалошон шушта мепӯшен. Туркии тоза фирмаи Ламираш. Шумо медонед ки фирмаи Ламираш чихе киртош зурай, качественяй. Ма дига чизошам нишон дода будам ами туркиёра. ҳозир боша ипек бировардай ами бренди Ламираш. Марамад метавонед 1250 сомонда харидорӣ кунен. Дигар ҷода то 1500 мефурӯшанд, то 1500 мефурӯшанд. Мана марҳамат духтаро, то 120 килога одам да мешидай. Мана сиёҳ пристабдан, сиёҳ ҳам омадагиай духтаро. Марҳамат ранги сиёҳош. Да бинен чихе духтакш хушрӯ, фасонак. Биёен бо ай пеш духтарако хитон дида интихоб кунен. Духтарако инаи ва ё турецкан инаи платё 600-650 сомон буд, ҳозир бошад 400 сомонда метиҳанд. Мана турецки тоза. Духтаракое ки гирифтагиан киртои туркира медонанд ки сифаташ чӣ хелай, кадом фирма чанд сумай, аллакай нархора хичон медонанд. Мана духтаро 400 сомон аксада анами намуд ва ёра киртора додистиян дар инами нуқтаи савдое ки ҳозир ма шумода гуфтам. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, дуюм дарвоза 108 магазин. Реди магазинои шишагӣ. Ино чӣ? Ино оригиналоянд духтаро. Борои аввале ки омада буд, инами оригиналош. Мана чандан? 400 сомон тозаҳош духтарако. Марамат касе да дар кор боша, омада бо ай пеш тамошо кунен, бинен, ё ки нависен доставка доранд, суратон мепартоянд, баъд ба ҳазур интихоб кунен.
ана баъд духтарако барои ҳоҷияҳо анамихе киртои духтагӣ тай ёро вардагиян беҳад фасонаи ҳамаи размеро ҳастай. Мана материалошон паплинои кондитсионер меганам хелияй. Бинен қахушру нархш чандай? 350 сомонай ғавсакай паплини ғавси хушру. Мана кондитсионер меган и материала номша и гилшам хушру духтарако. Духча бинен бочхи хушру духтагай. Ана қолаби сангша бо бинен. Необычный. Ино пеш қимат будан ҳозир 350 сомони шидагай. Ана баъдан бо ду намуди дигарш омадагай. Аз ана ино ази сиё амаста 3 намуд омадай. Марҳамат бинен чихи хушруван. Иёш чанд сомон? 350 сомон ирам. Мана бинен паплинаш турки белмандояй однотонный. Мана барои равзана бисёр вақт мепирсан. Биёед анами нуқтаи савдода ҳастай ҳамаи размеро ҳаст ва ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Сифатошда гап нест духтаро. ҳози сиёшам нишон метиҳан. Сиёшам биненда фасонаи сиёшам. Мана анаи моделиш сиёҳуш. Диден? Фасон накан устина куша бо бинен. Аҷоибак. Хулас размеро ҳамаш ҳаст духтарако. Метавонен ки омадаи пеш дида баъд харидорӣ кунен. 350 сомон. Иноям оптом доран, аз иношам оптом доран. Касе оптови мегира бо арзонтар мешава. Духтаро бинен чихи абаёи фасон овардагиян. Беҳад хушрӯи абаёшон кори дастӣ. Ина абаёи софи сафед сиёҳ ҳама намудуш ҳастай. Мана нархошон ай 550 сомон сар меша. Дарҷа духтарако абаяра шумо аз 550 сомон то 750 сомона харидорӣ карда метавонен. Интихоби абаяшон беҳад бисёрай. Мана бинен ҳамаи ҳамино абаяҳои новинкаян ҳамроҳи шарфошон. Баъзеош тройка, баъзеош двойка. Бинен ин сафедаш аҷоибот. Хушрӯи бадай материалошонам хучонам. Баъд духтарако касе ки дута сета мегира бо арзон меша. Ин нархҳое ки гуфтестем аз ин даям бо арзонтарак мешава. Баъд шарфам доран. Ина шарфҳои тоза дубайам ҳастай. Шарфотон чанд буд? И поҷомаи духтаро барои ҳоҷаҳо поҷомаям ҳастай ҳам сиёҳ ҳам сафед. Ина шарфошон. Ина ин моделиш 150 сомон, 170 сомон. Ана ин моделош бошад 150 сомон. Мана ина ё 150 сомаям. Мана беҳад хушрӯ. И 170 сомонаш шарфи тайёрай духтаро. Мана инаям 170 сомон и тайёрай. А дигарош бошам хеле шарфи кушода. Хулоса биёен тоза бори Дубай. Мана материалошон фасони бадай бад калон калонан духтаро. Барошон паҳмай хучонам калони хушруван. Ана баъд духтаро ина и тарафта куртошона арзон кардагияна. И тараф чандиштагай? Духтаро курто аз 180 сомон сар мешава иҷада то 200 сомон. Ина ин модел боша 160 сомон бо. Куртои хушрува. Ё ҳам медонед качестваш хушрува, ҳам духташ. Медонед биёин як бор хитон бинен, баъд сифатша мефаҳмен. Беҳад фасонан арзон кардаган. Инора 300-350 мефурӯхтан. Ҳозир бинен аз 160 сомон то 200 сомона пешниҳод кардагиян. Мана инами халатошам аксия кардагияй. Ё чандан? Ина ино 380 сомона халат, ҳозир 280 сомон шудагияй. Мана размерои калон калон ҳастай. Ба ҳазур метавонен ки омада интихоб кунед. Бо қафоша бинен чихе узори хушрӯ дора. Аз 54 то 60 размер меёбен. Хулоса бозори Корбон тарафи пажарка дуюм дарвоза якум риад мешава. Риади магазинои шишагӣ, магазини рақами 108. Инамия 750 сомон. Инамия 750 сомонай тройкаям қахушрувай духтаро. Двойкаям қахушрувай. Ира бинен охи фасон. Мана ино боша 550 буда. Сафед сиё 550. Ина спорт стило 650 600 сомони метиҳан. Дар ҳақиқат ҳам хушрӯай борошон. Як бор духтарако бо омада хитон бинен.